мавзӯи дигар дар маҷлисгоҳи раёсат семинари омӯзишӣ ҷиҳати сафарбарӣ дар амалиётҳои махсус ва ҳолатҳои фавқулодда баргузор гашт. роҳбарияти шуъбаи минтақавии мубориза бар зидди ҷиноятҳои муташаккили вазораткорҳои дохилӣ бо ҷавонони фаъол вохӯрӣ намуда барои ҳамкории самаранок ҷавононро ҳавасманд намуд. дар ин бахши барнома вобаста ба коргузории милитсия дар самти муқовимат бо ҷинояткорӣ ва тарбияи ҳуқуқии шаҳрвандон маълумот гиред. мутобиқи нақша чорабиниҳои шуъбаи ҳифзи тартиботи ҷамъиятии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд бо мақсади такмили маҳорати ҳайати шахсӣ мақомотҳои таъмини амният ҳангоми иштирок дар амалиётҳои махсус ва ҳолатҳои фавқулодда семинар машварати омӯзишии таълимӣ баргузор гашт. дар семинари мазкур роҳбарият ва шахсони масъули мақомоти корҳои дохилӣ, прокуратура, раёсати кумитаи давлатии амнияти миллӣ, раёсати агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсия, раёсати агентии назорати маводи нашавари назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, раёсати хадамоти гумруки назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, комендатури ҳарбӣ, комиссарияти ҳарбӣ ва раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи гражданӣ дар вилояти Суғд иштирок доштанд. чорабиниро сардори раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд генерал-майёри милитсия Навҷувонов Абдулло Шамбиевич ифтитоҳ намуда баргузории онро барои такмили маҳорату малакаи ҳайати шахсӣ муфид хонд. таъкид гардид ки семинар бо мақсади ҳамоҳангии фаъолияти дастаҷамъонаи мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ аз рӯи таъиноти ӯҳдадориҳои хизматӣ нигаронида шуда барои омодагии ҳайати шахсӣ замина мегузорад. тавре маълумот доданд, аз рӯи мавзӯъҳои дар семинар матраҳ гардида машқҳои амалӣ таълимӣ низ гузаронида мешавад. дар партави дастуру супоришҳои роҳбарияти вазорати корҳои дохилӣ бо мақсади тарбия ва роҳнамоии ҷавонон ба амалҳои шоиста дар маҷлисгоҳи шуъбаи минтақавии мубориза зидди ҷиноятҳои муташаккили раёсати мубориза зидди ҷиноятҳои муташаккили вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд вохӯрии сардори шуъбаи мазкур майёри милитсия Раҳимзода Шӯҳрат бо ҷавонони фаъол аз донишгоҳу донишкадаҳо ва коллеҷу омӯзишгоҳҳои касбии шаҳри Хуҷанд баргузор гашт. ҷалби ҷавонон ба ҳамкорӣ ҷиҳати иштирок дар пешгирӣ ва мубориза алайҳи ҷинояткорӣ, тарғиби тарзи ҳаёти солим миёни ҳамсолон, бурдани корҳои фаҳмондадиҳӣ дар самти паҳн нагаштани ақидаҳои характери экстремистӣ террористӣ дошта мавзӯъҳои меҳварии мулоқотро дар бар гирифт. зимни суҳбати озоду ошкоро аз ҷавонон даъват ба амал оварда шуд ки дар ҳифзу нигаҳдории амнияту тартиботи сартосарӣ дар Тоҷикистон бетараф набошанд. нерӯи созанда ва қобилияти зеҳниву эҷодкории худро маҳз барои пешрафти ватани маҳбуб истифода намоянд. ҳамчунин таклифу пешниҳоди ҷавонон оиди фаъолияти дастаҷамъона дар мубориза бар зидди ҷинояткорӣ шунида шуд. дар хотима якчанд нафар ҷавонони фаъол бо сипоснома ва тӯҳфаҳо қадршиносӣ карда шуданд.